салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз ман дар бораи госуслуги чӣ хизматҳо ба шумо аз тарафи давлат расонида мешавад. Шумо дар кадом раздел даромада барои худ ҳуҷҷатгузории худ гирифтани нафақа, гирифтани пособия, яъне ки супоридани ҷарима, харидани замин, хона, ҳамаи онҳо масалан дар ҳамин госуслугӣ мешавад. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед. нафароне ки намефаҳмед саволҳои худро дар поёни видео гузоред. ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳам дод ва баъдан ҳаминро гуфтаниам ки ман ба саволҳои такрорӣ ҷавоб намедиҳам. нафароне ки нав аъзои канали ман шудаед, хоҳиш мекунам дар канали ман даромада плейлистиро зер кунед. баъди плейлисти навиштагиро зер кардан, пахш кардан, дута видео мебарояд. яташ юрист наистагӣ, анаму юристаша зер кунед. ҳамаи намуди ҳуҷҷатгузорӣ дар ҳамон видео аст, дар ҳамон плейлист аст, яъне ки оиди тамоми намуди ҳуҷҷатгузорӣ дар Федератсияи Русия. хоҳиш мекунам ки даромада худатон бинед кадом видеое ба шумо лозим аст, ҳамонро истифода баред, гӯш кунед. чунки саволҳои такрорӣ ба ман имконият вақт надорам ҷавоб диҳам. фақат саволҳои навда ман ҷавоб медиҳам. дар канал ҳамавақт даромада каналро бинед, гӯш кунед, видеои даркориро истифода баред. баъдан гуфтаниам ки зиёд инсонҳо мегӯянд мо электронни почта надорем. хоҳиш мекунам дар видеои ман дар бораи кушодани электронни почта ман видео дорам дар ҳамин каналам. марҳамат дароед, ҳаст чӣ хел электронни почта кушодан лозим. аксарияти инсонҳо мегӯянд мо надорем электронни почта. вақте ки ҳозир асри 21 асри коммуникатсия аст, бе электронни почта мушкил аст. ин почтаи шумо ҳаст. ин почтаи шумо аст ки шумо ба воситаи вай ба тамоми дунё, ба тамоми мақомот, ба тамоми инсонҳо мактуб, ариза, шикоят равон мекунед ва аз онҳо ҷавоб мегиред, тезтар ҷавоб мегиред. барои ҳамин электронни почта ҳатман лозим аст кушоед. ин барои ҳама лозим аст, чӣ барои пир, чӣ барои ҷавон, ҳатман кушоед. баъдан госуслуги низ ҳатмия. дар Русия без госуслуги ягон кори шумо пеш намеравад. зиёд инсонҳо сарфам намераванд. дар бораи пенсия, нафақа ва пособиҳо саволҳо медиҳед. ман барои ҳамин видео кардам, маҷбур шудам видео кунам ба шумо фаҳмонам. агар забони русиро донед бо хубтар, интернетро донед бо хубтар, дар хона компютер набошад, дар телефон приложени госуслуги скачат кунед ва дар ҳамон телефони худатон тамоми ҳуҷҷатҳоро сурат гиред, ҳамаи ҳуҷҷатҳои даркории худатонро сурат гиред. дар электронни почтатонам ҳамон суратҳо бошанд, дар ҳамон галерии ҳамон масалан телефонотонам бошад. вақте ки шумо суратҳо тайёр бошад аз ҳуҷҷатҳо, шумо вақте ки госуслуг даромадед дар ҳамон телефон, мана бинед кадом мақомоте ки ариза менависед, вақте ариза нависанд ҳатман бояд ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунед. вақте шумо як ариза менависед, дар он ҷо нусхаи паспорти шумо нест, масалан ЗАГС агар дар кор бошад нест, шаҳодатномаи таваллуди фарзандон бошад нест, ё хати вафот бошад нест, ё хати талоқ бошад набошад, вай идора аз куҷо медонад ки ҳамон гуфтаи шумо дуруст аст ё дурӯғ аст ё рост аст. барои ҳамин куҷое ки ариза медиҳед, куҷое ариза медиҳед, ҳамон ҳуҷҷатҳои шумо ки дар ҳамон галереяи ҳамон масалан телефони шумо бошад ё дар электронни почтаи шумо бошад, шумо бемалол куҷое ки ариза диҳед, ҳамон ҳуҷҷатҳоро низ ҳамроҳ ба ариза равон мекунед, отправка мекунед ба воситаи интернет, ба шумо осонтар мешавад. барои ҳамин ҳатман госуслугӣ дошта бошед, электронни почта дошта бошед. сарсону саргардон намешавед, ба ягон иdoрау мақомот намеравед. ҳамаи корҳои худро ба воситаи госуслугӣ мекунед. менависед, ҷавоб мегиред, менависед, ҷавоб мегиред. агар нафаре ки забони русиро хуб намефаҳмӣ, интернетро хуб намефаҳмӣ, чунки зиёд инсонҳо савол доданд ки мо намефаҳмем, мо сарфам намеравем, госуслуг дорем аммо сарфам намеравем. барои ҳамин вақте ки шумо сарфам намеравед, ё ба ягон нафаре гӯед ки ба шумо кӯмак кунад, ё ки ҳатман МФЦ равед. аз ҳама хубтар МФЦ равед. дар МФЦ госуслуги шумо логин парол доред, медароед, ба онҳо кӯмак, аз онҳо кӯмак мепурсед. аввал худатон дар саҳифа медароед, логин паролро зада медароед. баъдан ки даромадед дар саҳифаи худтон, анохе саҳифатон мебарояд ва ҳамон кормандонро мегӯяд ки масалан шумо бояд ариза супоред барои гирифтани нафақа, ё ки ариза супоред барои нафақаи маъюбӣ, ё ки ариза месупоред барои гирифтани пособия, барои кӯдаки масалан нав таваллудшуда, ё барои кӯдаке ки то 1.5 сола, ё ки кӯдаке ки аз 1.5 сола то 3 сола, ё ки аз 3 сола то 7 сола пособия, ё ки аз 7 сола масалан ё аз 8 сола то
17 сола пособия. ана ҳаминое ки шумо дар ҳамон инфексия кӯтоҳ фаҳмонед, ҳуҷҷатҳои худро ҳамашро дар дастатон бурда бошед, ҳам дар электрони поштатон ҳуҷҷатотон бошад, ҳам дар галерея, ҳам дар дастатон. Инфексия ки рафтед ба онҳо мефаҳмед, онҳо дар пеши шумо нишаста аз ҳамин гос услуг масалан даромада ариза бо ҳамроҳи ҳуҷҷатҳои шумо ба ҳамон идорау мақомот равон мекунанд. вақте ки равон кардан дар ҳамин госуслуг бо ҷавоб меояд. бо сарфам наравед ҷавоби онҳоро дидан, бо ба ҳамон инфексия меравед, мегӯед ки ман ҷавобро интизорам, мехоҳам ки аз госуслугам фаҳмам ҷавоб чӣ омадааст. медонед ки ҳамон ҷавобро онҳо ба шумо нишон медиҳанд. ҳатто илтимос кунед аз принтер зада ҳамон коғазро ба шумо коғази хаттӣ метиҳанд ки анами хел ҷавоб омадааст. дар госуслуг вақте тамоми аризаро ки доден ба шумо ҳатман ҷавоб меояд. ҷавоб ки омад вай ҷавоб гум намешавад, дар саҳифаи шумо меистад. кае хоҳед вайро аз принтер мебуроред, мегиред дар даст, нахоҳед дар ҳамон ҷа истодан мегирад. вақте ки шумо муроҷиат кардед ҳатман ҳуҷҷатҳо ҳамроҳи шумо бошанд, онҳо скан карда дар ҳамон аппаратҳои худшон ҳамроҳи аризаи шумо равон мекунанд. масалан бинед дар бораи здоровия дар госуслуг, дар бораи саломатӣ касе ки чӣ проблема дорад дар ин раздел медарояд. ба касе справка дар кор аст, агар нафарони каме тасаввурот доред, анами справкая зер мекунед, чӣ намуд справка ба шумо лозим, аз ҳамин ҷо талаб мекунед. дар бораи пособия, пенсия, льготи ин ҷо медароед. масалан агар ариза равон карданӣ бошед, масалан барои пенсия, барои льготҳо фаҳмиданӣ бошед, дар ин раздел медароед. чунки мана бинед пособия, пенсия, льготи бисёриҳо барои пенсия савол метиҳанд. бинед ҳамаш ҳамин ҷо навиштагӣ, кадом намуди пособия, кадом намуди масалан пенсия, бакиҳо чӣ хел, ҳамаш ҳаминҷа пурра навистагӣ. вақте ки русиро нафаҳмед ё интернетро нафаҳмед қин аст. вақте ки фаҳмед бениҳоят осон аст, бениҳоят осон аст ки ҳамаи инҳоро мана бинед ба забони русӣ мехонед. чӣ льготҳо доред, давлат ба нафақахӯрон, пенсионерҳо чӣ масалан кӯмакҳо метиҳад, кадом намуди пособия кӯдакон ба воситаи масалан аввал пенсиони фонд мегуфтем, ҳозир мана социальный фонд Россия мегӯем, сефере, кадом намуди пособия аз ҳамин масалан сефере гирифта мешавад, социальный фонд Россия. ҳаминро пурра мефаҳмед. вақте ки нафаҳмидед ҳатман ба инфексия муроҷиат кунед, то ки хато накунед. дар бораи нафақа фаҳмондам, ҳамин ҷо ариза месупоред, аз ҳамин ҷо ҷавоб мегиред. аксариятатон мегӯед синни соли ман инқадар, синни соли ман он қадар. нафароне ки 5 фарзанд доранд, синни соли онҳо аз 55 сола нафақа мегиранд. нафароне ки 4 фарзанд доранд ё аз 4 фарзанд кам, масалан 4 фарзанд доштагӣ аз синни 56 нафақа мегиранд. албатта дар асоси қонунҳои Федератсияи Русия нафақа гирифта мешавад. акнун шартномаи байни давлатҳои СНГ бекор шуд оиди нафақа. аз сари нав нафақа бо қонунҳои Русия дода мешавад. пештара мегирифтагиҳо отказ шуданд, отказ мешаванд, чунки нафақа ба қонунҳои Россия дода мешавад. ва нафароне ки дар Тоҷикистон ё Ӯзбекистон нафақа мегиред, отказ нависед, ариза нависед аз онҳо. вақте ки он ҷо масалан нафақа пенсия гиреду дар ин ҷо ариза тиҳед, ҳатман аз ин ҷо отказ мешавад, чунки ино тафтиш мебаранд. запрос равон мекунанд, шумо дар он ҷо нафақа мегиред. ин худ ҷиноят ҳам ҳастааст. аз як ҷо бояд аз як давлат нафақа гирифтан лозим. ғайри нафақа ман ба шумо мана фаҳмондам, ҳамаш ба воситаи госуслугӣ мешавад. шумо аз рафтану савол додан ба кормандони ҳамин социальный фонд фақат ариза пешниҳод кунед. ба воситаи инфексия аризаро пешниҳод кунед, ба шумо қонунӣ ҷавоб медиҳанд. ин хел рафта саволҳо медиҳед ки одам бисёр аст, на ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоби фоиданок медиҳанд. масалан бинед ки одам бисёр бошад, қабулгоҳаш бисёр одам бошад, намефаҳмонанд ба шумо хубтар. барои ҳамин аз ҳама хуб фақат ариза нависед, ҷавоб гиред, ҷавоби хатӣ гиред. масалан дар раздели автоправа нафароне ки мошин доранд метавонанд ки ба воситаи госуслуг регистратсия кунанд мошини худро. хайн дар бораи мошиндорҳо аст. дар бораи семья масалан мана нафарони зиёд дар бораи пособия мепурсанд. семья мана сурати коляска дорад, ҳамна зер мекунед. ҳамаш бинед сертификат на материнский капитал. масалан нафарони сертификат на материнский капитал мехоҳед фаҳмидан, ҳамино зер мекунед, худаш пурра мебарояд. забони русиро донед, пурра мебарояд. мана ҳамаш навишта шудагӣ, пурра навишта шудагӣ. бемалол метавонед ки даромада масалан аз ин шинос шавед ва истифода баред ва ариза диҳед.
ҳаминро ба шумо ман фаҳмондам. ғайри ин масалан дар ҳамин раздели симя едини пособия надите мешавад ва пособия барои кӯдакон ва занҳои ҳомила мешавад. ғайри ин ариза барои закс кардан ба воситаи ҳамин симя спорида мешавад дар госулук. Масалан шаҳодатномаи таваллуд, регистратсия на раждени, шаҳодатномаи таваллудам ба воситаи ҳамин госуслук мешавад. Масалан муайян кардани падарӣ ҳам регистратсияшам ба воситаи ҳамин госуслук мешавад. ва ғайри ин бинед ки бекор кардани ақди никоҳ ҳам ба воситаи ҳамин госуслук мешавад. муроҷиат мекунед, ҳамун қонунӣ бекор мешавад. барои закс кардан муроҷиат мекунед, шуморо даъват мекунанд, рафта имзо карда масалан аз ақди никоҳ мегузаред. хати вафотам аз ҳамин госуслук муроҷиат мекунед барои гирифтанаш получени. Масалан ежемесячный пособия по уходу за ребенком для неработающих. нафароне ки пособия ҳармоҳа бояд гиранд, нафароне ки кор намекунанд, инам ба ҳамин социални фонд муроҷиат мекунанд барои гирифтани пособия. пособия масалан барое ки нафароне ки при ражденӣ мешавад, ки масалан таваллуд мешавад дар роддом, як маротиба 20,000 буд, 22,000 шуд ҳамон пособия. ҳама инҳо ба воситаи масалан ҳамин раздели семья, мана семья сурати коляска аст, ба воситаи ҳамин мешавад. шумо бемалол аризаро месупоред, ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо, ҳамин ҷавоб ба ҳамин госуслук меояд. шумо ягон ҷо намеравед. ариза ҷавоб ки омад, ҳамон ҷавобро мехонед ки ҷавоби дуруст додан ё нодуруст додан. албатта вақте ариза менависед, ҳуҷҷатҳоро якҷоя бо ариза равон кунед, ҳуҷҷатҳои даркориро. вақте сарфаҳм наравед, бо такрор мекунам ки ба МФЦ ҳатман муроҷиат кунед. баъдан мана ин раздел дети образование, запис детский садам ба воситаи ҳамин госуслук мекунед. масалан поступлени вуз, мактаби олӣ дохил шуданам, дар бораи баъзе пособиҳо ба воситаи ана ҳамин дети образование масалан ба ҳамин разделам мешавад. запис в кружки и секции, нафароне ки фарзандошон мехонанд дар мактабҳои миёна запис мекунед, кружокҳо да иштирок мекунанд, сексиҳо да иштирок мекунанд. яъне ки бисёр мана хизматҳо ҳамаш масалан нависта шудагӣ. масалан признание иностранных документов об образовании, яъне ки русиро донед, далши худатон мехонед, ҳама инро мефаҳмед, чӣ дар бораи пособия, чӣ дар бораи садикбоғча, чӣ дар бораи мактаб, ҳамаш чӣ дар бораи пособиҳо ҳаст. баъдан дар бораи мана паспорт, раздели паспорт, нафарони паспорт мегиранд ё ки загранпаспорт мегиранд, ё ки ягон шаҳрванди хориҷиро дар қайд мемонанд, дар хонааш регистратсия мекунанд. ҳамаи ҳамин запис на приём МВД, нафароне ки қабулгоҳи МВД мехоҳанд рафтан, ягон проблема доранд, записам ба воситаи госуслук мешавад. яъне ҳамааш бинед ҳамино барои мардум осона, ки аз ҷои шиштат масалан муроҷиат мекунед, ба ту ҷавоб медиҳанд, ба ягон ҷо намеравӣ. масалан штрафи долги, стройка, ман ҳамин стройкаро бинед ки нафарони зиёд ҳастанд, савол медиҳанд, замин мегирем, замин гирифтем, чӣ кор кунем. ба воситаи госуслук ҳамааш масалан ки русиро фаҳмед, ба воситаи госуслук метавонед ариза нависта, метавонед хизматҳои давлатиро фаҳмида. агар ки инро ки мисол сарфаҳм нарафтед, ҳатман масалан ба МФЦ муроҷиат кунед, чунки на ҳама мефаҳманд, на ҳама разделҳои ина даромада мисол тафтиш кардаю масалан хондау ҷавоб гардонда метавонанд. барои ҳамин дар разделҳое ки ин даромаде ҳамааш ҳаст. хуб мешуд ки нафароне ки сарфаҳм намеравед, ба ягон ҷо не, фақат ба МФЦ равед, ба МФЦ рафта муроҷиат кунед ва дар саҳифаи госуслуки худатон медароянд, дар пеши чашми шумо аризаро менависанд, ҳуҷҷатҳои шуморо ҳамонҷа аппарат скан ҳаст, скан мекунанд, як ҷоя ҳамон хел мебинед, отправка мекунанд. вақте отправка ки шуд, аллакай ариза аз номи шумо рафт ва шумо ҷавобро интизор мешавед. дар ҳамон телефони худтон медароед, ҳамон ҷои заявление медароед ё ҷои уведомление медароед, он ҷо дар ҳамон аризаи шумо ҳатман ҷавоб ҳаст. ҷавобро пурра мехонед. хоҳед ки ҷавобро хатӣ гиред, рафта дар ҳамон МФЦ ё ягон интернет кафе аз принтер бароварда масалан ҳамон ҷавобро шумо мегиред. барои ҳамин масъалаи ҳамин госуслука ман ба шумо фаҳмондам. ози мана бинед ки интернет загрузка рафта истодааст, ки ман баъзе чизҳои дигарро ба шумо мефаҳмондам.
ва саволҳо бошад дар поёни видео нависед. Госуслук чӣ хизматҳо мерасонад. Бисёре шумо мегӯед ки ман нафақа бояд ки гирам ё ки фалон пособиеро гирам, сарфам намеравам, мегирам намегирам. ан ҳамин саволҳои шумода фақат госуслугӣ ҷавоб медиҳад. дигар ягон идора мақомот яъне ки ҳуҷҷат аризаи шуморо намегирад. Фақат ба воситаи госуслук ариза пешниҳод мекунед, ҳуҷҷат пешниҳод мекунед, ба воситаи ҳамин госуслук шумо ҷавоб мегиред. ба ҳамун МФЦ ҳам рафтед ку ҳозир ҳамин хел шудагӣ ки қариб 80%, 90% ба воситаи госуслук шудаи муроҷиатҳо. дар ҳамун ҷо ба шумо мегӯянд ки аввал госуслук муроҷиат кунед, баъд ба мо муроҷиат кунед. барои ҳавай донед ки госуслук чӣ қадар роли асосиро дар зиндагӣ мебозад. шумо бемалол дар омада дар ҳамин госуслук мефаҳмед ки кадом фарзанди шумо чӣ қадар пособия мегирад ё ки нафақахӯр чӣ қадар нафақа мегирад, дар кадом регион, масалан областҳо, регионҳо фарқ дорад аз якдигар. ҳамаашро ба воситаи ан ҳамин саҳифаи госуслук метавонед фаҳмидан. ҳатман саҳифаро истифода баред ва электрони почта дошта бошед ва рақами телефони шумо ба номи худатон бошад, чунки баъзе сообщениҳо мешавад ки ба ҳамон рақами телефони шумо ҳам меоянд. баъзе сообщениҳо дар госуслук меоянд. уведомление гуфтани ҷоша, масалан дар омада заявление навистагӣ ҷоша мебинед. аризаҳое ки шумо равон кардед, рӯзу моҳу солаш қатъӣ ҳаст ва аризаҳое ки ба шумо ҷавоб омад онҳо низ ҳаст. бемалол яъне ки дар ин саҳифаи шумо меистанд, дар архив меистанд, дар бойгонӣ ҳамин госуслуки шумо меистанд, ягон ҷо намераванд. агар ҳамон ҳуҷҷатҳо лозим бошанд ба ягон идораи дигар, шумо аз принтер онҳоро мебароред ва истифода мебаред. барои ҳамин саволҳо додед. бисёр инсонҳо ки нафаҳмиданд дар бораи госуслук, барои ҳамин ман ба шумо фаҳмондам ки ҳама кор ҳозир дар Русия ба воситаи госуслуки. фалонӣ и хел гуфт, беҳмадонӣ и хел гуфт, фалонӣ гуфт ин кората ман пеш мебарам, он кората ман пеш мебарам. не, ягон ҷо наравед. ан ҳамин госуслук қатӣ, МФЦ қатӣ, масалан кори худ шумо ҳал мешавад. худатон донед дар хона бемалол нишаста дар компютер, дар телефон ҳамон аризаҳоро менависед, отправка мекунед, ҷавобашам мегиред. на МФЦ меравед, на идораҳо меравед. худатон сарфам наравед, ҳатман МФЦ равед. дар амони Аллоҳ бошед.